дар қароргоҳи конфедератсияи футболи осиё шаҳри Куала-Лумпури Малайзия маросими қуръакашии марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар мавсими 2023-2024 сурат гирифт. ҷоми конфедератсияи футболи осиё ин мавсим дар 5 минтақаи қора баргузор мешавад ки ягона намояндаи Тоҷикистон тими Равшан дар минтақаи марказ пеш аз қуръакашии ҳарифонаш муайян буд. қуръаи тими Равшан дар минтақаи марказ аввалин шуда аз сабад берун оварда шуд. ин маънои онро дорад ки ин тим бозии аввали хешро дар хонаи худ доир мекунад. дар гурӯҳи ин мусобиқа тими Равшан бо дастҳои Алтинасири Туркманистон, Абдишотаи Қирғизистон ва Марви Туркманистон барои ба даври дигар баромадан рақобат хоҳад кард. бояд гуфт ки дар ин гурӯҳ танҳо як тим ба марҳилаи баъдии мусобиқаро хат мегирад. бозиҳои даври аввали мусобиқа 18 сентябр шурӯъ мешаванд. ин маротибаи охир хоҳад буд ки мусобиқаи ҷоми конфедератсияи футболи осиё бо чунин ном ва система баргузор мешавад. аз мавсими оянда ин мусобиқаи бошгоҳии осиё низ мисли Аврупо ба системаи тирамоҳ баҳор хоҳад гузашт. ҳамчунин нимаи дуюми рӯз маросими қуръакашии муҳташамтарин мусобиқаи бошгоҳии қора Лигаи қаҳрамонҳо сурат гирифт. ягона намояндаи Тоҷикистон дар Лигаи қаҳрамони Осиё тими Истиқлол дар минтақаи ғарб ба гурӯҳи И шомил шуд. ҳамроҳ бо қаҳрамони Тоҷикистон ба ин гурӯҳ қаҳрамони Эрон тими Персеполис, ноиб қаҳрамони чемпионати Арабистони Саудӣ тими Ал-Наср ва қаҳрамони ҳафткаратаи Қатар тими Ал-Дуҳаль шомил гардиданд. гурӯҳҳои дигари минтақаи ғарби мусобиқа ба таври зайл мебошанд. дар гурӯҳи А дастаҳои Пахтакор, Ал-Файҳа, Аҳал ва Ал-Айн бо ҳам бозӣ хоҳанд кард. тимҳои Ал-Сад, Насаф, Ал-Файсалӣ ва Шарҷаро гурӯҳи Б ба ҳам хоҳад овард. қаҳрамони чемпионати Саудӣ тими Ал-Иттиҳод бо Сипоҳон, Айрфорс ва АГМК дар гурӯҳи С бозӣ хоҳанд кард. дар гурӯҳи Д серҷоизатарин тими Осиё Ал-Ҳилоли Саудӣ, Насоҷии Мозандарон, Мумбай Сити ва Навбаҳор ба ҳам хоҳанд омад. дар минтақаи шарқи Осиё низ тимҳо ба 5 гурӯҳ тақсим шуда барои роҳ ёфтан ба марҳилаи баъдӣ рақобат хоҳанд кард. тимҳои шарқ дар 5 гурӯҳ ба таври зайл ҷой гирифтанд ва бояд гуфт ки қаҳрамони феълии мусобиқа тими Ураваи Ҷопон дар гурӯҳи Ҷ бо дастаҳои Вуҳан, Поҳан Стеллерс ва Ханой бозӣ мекунад. мавсими 42-уми Лигаи қаҳрамонҳои Осиё бори аввал сар аз мавсими 2002-2003 аз рӯи системаи тирамоҳ баҳор доир карда мешавад. ин охирон мусобиқае хоҳад буд ки 40 тим иштирок мекунад ва сар аз мавсими оянда танҳо 24 тим ҳаққи иштирок кардан дар қаҳрамонии Осиёро доранд. рақобатҳои мавсими имсолаи Лигаи қаҳрамонҳои Осиё 18 сентябр шурӯъ мешавад.